илҳом мирзо маҳмудови 39 сола зодаи қизилқия як шаҳраки хурди вилояти бодканди қирғизистон дар Перм бо ҳамватанони худ кор мекард, аммо баъдан ӯ ба зиндон афтод. моҳи январи соли гузашта боздошт шуда ба кӯмак ва сафед кардани терроризм муттаҳам гардид. тафтишот иддао дорад ки гӯё ӯ ба ин ҷиноятҳо иқрор шудааст, аммо ба гуфтаи модари илҳом писараш баъди шиканҷаи бераҳмона маҷбур шуд иттиҳомро ба гардан гирад. тарҷумон гуфт ки илҳомро сахт латукуб карданд ва баъдан ӯ ночор ба ҷиноят иқрор шуд. гуфта мешавад ӯро барои 15 сол зиндонӣ мекунанд. ман ин ҳамаро таҳаммул карда наметавонам. ҳангоми дар боздошт будан ба илҳом мирзо маҳмудов иҷоза доданд ки бо хонаводааш тамос бигирад, аммо ин суҳбат на бо забони модарӣ, балки бо забони русӣ бояд сурат мегирифт. илҳом гуфт дар вақти боздошт телефонашро гирифтанд ва тариқи он ба суратҳисоби номаълум пул гузаронданд. дар парванда зикр шудааст ки боздоштшуда гӯё бо ин роҳ террористонро маблағгузорӣ мекард. вақте маро боздошт карданд ва телефонамро гирифтанд, соат 7:15 дақиқа буд. дар соати 7:28 ба ҳисоби номаълум 255 рубл фиристода шуд. ман ин корро накардам, барои он ки вақте ӯ маро ҳамроҳӣ мекард соат 7:10 дақиқа буд. тафтишот шаҳодати ҳамватанони илҳомро ки ҳамроҳаш дар Перм кор мекарданд ба унвони далели гунаҳгор будани ӯ истифода намудааст. гӯё онҳо эътироф карданд ки боздоштшуда аксар вақт наворҳои террористиро тамошо карда фаъолияти онҳоро сафед мекард. хабарнигорони Мигрант Медиа илҳом ном яке аз шоҳидонро пайдо карданд ки ҳамсояи боздоштшуда аст. ба иддаои ӯ шоҳидон ҳатто намедонистанд ки алайҳи ҳамватани худ шаҳодат медиҳанд. дар он ҷо кормандони ФСБ ба наздам омада маро ҳамроҳи худ бурданд. гуфтанд ки имзо гузорам раҳо мекунанд. вақте ман рад кардам ба таҳдид гузаштанд. 3 соат маро азоб доданд. як варақи сафеди холиро барои имзо оварданд. баъд ба ман гуфтанд ки дар протокол бо имзои ман гувоҳӣ ҳаст ки илҳом гӯё дар Сурия буд ва ба террористон кӯмак кардааст. абдураҳмонов мегӯяд чунин баёнот аз шоҳидони дигар низ зери фишор ва шиканҷа гирифта шудааст. хабарнигорони Мигрант Медиа бо шоҳиди дигари парвандаи мирзо маҳмудов тамос гирифтанд. вай собиқ ҳамсинфи илҳом аз шаҳри Қизилқия мебошад. илҳом гуфт муфаттишони Русия ӯро низ маҷбур карданд ки ба як коғази холӣ имзо гузорад. ҳуснида ҳамсари илҳом шаҳрванди Ӯзбекистон аст ва ҳоло дар Фарғона ба сар мебарад. ба нақли ҳуснида дар як манзили иҷора дар Перм ки ин хонавода зиндагӣ мекард, ҳангоми кофтуков худи полис ашёҳоеро гузошта баъдан онҳоро дар парвандаи ҷиноӣ ҳамчун далели шайъӣ сард кард. 4 мард ниқоб доштанд. 2 нафар либоси мулкӣ дошт. нозири минтақавӣ ва 2 каси дигар аз берун ҳамчун шоҳид буданд. онҳоро як тарҷумони ӯзбекзабон ҳамроҳӣ мекард. яке аз онҳо маро ба ҳаммом бурд ва гуфт обозӣ кунам. баъд ба ошхона ҷиғ заданд. яке аз онҳо китоберо аз ҷӯевон гирифт ва пурсид ки аз ман аст ё аз шавҳарам. ман гуфтам аз ягон нафари мо нест. ба тарҷумон гуфтам ки ин сохтакорӣ аст. маро дар ҳаммом маҳкам карданд ва худашон китобро инҷо гузоштанд. тарҷумон хомӯш монд. ба гуфтаи наздикон 2 моҳи пеш парвандаи мирзо маҳмудовро ба додгоҳи Екатеринбург супориданд. ҳарчанд парванда аз ҷониби полиси Перм боз шудааст. илҳом ва ҳуснида 2 духтар доранд. ӯ дар Қизилқия ҳамчун нонвой кор мекард. аз хурдӣ аз падар ятим мондаву аз 12-солагӣ ягона ноновар дар оилаи калонашон буд. ӯ дар баробари ҳамсару фарзандон 3 хоҳар ва модари бознишастаашро саробонӣ мекард.